пешгирии ва вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 доир карда шуд, ошкор гардид ки то ҳанӯз далелҳои иштирок накардани хонандагон ба даст, риоя нагардидани оддитарин талаботи муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла сару либоси мактабӣ, беашёҳои хониш ба даст ҳозир шудан ва дигар камбудиҳои ҷиддӣ ба мушоҳида мерасад. Илова бар ин ҳангоми санҷиш маълум гардид ки баъзе аз омӯзгорони муассисаи мазкур дар дарс иштирок надоштанд ва баъзе аз онҳо дар ҷамъовади пагоҳирӯзӣ дер карданд. аз ин рӯ аз роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ва падару модарони хонандагон хоҳиш карда мешавад ки дар назорати зердастон ва пайвандонашон бо ҷиддияти том рафтор намуда барои бартараф намудани камбудиҳои мазкур саҳмгузор бошанд. маҳз ба хотири чунин камбудиҳои ҷойдошта кормандони хадамоти пешгирии ва вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонон тасмим гирифтанд ки чунин рейду санҷишҳоро дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба роҳ монанд. бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши омоданамудаи ҳамкорамо Шӯҳрат Тавоимуродзода аз сарёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ. бо мақсади дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ба роҳ мондани санҷишҳои беасосу такрорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоид барои фаъолияти соҳибкорӣ тибқи дастуру тавсияҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои тартибдодаи сарёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар нимсолаи дуюми соли 2019 дар толоби маҷлисгоҳи раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Хатлон машварати навбатиёт ба омӯзиши қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор баргузор шуд. дар он роҳбарият ва сардорони шӯъбаҳои дастгоҳи марказии раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Хатлон ҷузу томҳои он, сардори шӯъбаи назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтори сарраёсат, инчунин мутахассисони кумитаи давлатии сармаякзорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. дар шӯърабинӣ доир ба моҳияти омӯзиши қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор ва риояи ҳатмии талаботи он дар кору фаъолияти ҳамарӯзаи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ ибрози ақида намуданд. сардори шӯъбаи назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтори сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар маърузаи худ бобати риояи ҳатмии қонуни мазкур дар вақти ба нақшагирӣ ва гузарондани санҷиши корхонаву иншооти шакли моликияташон гуногун бахусус коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ба ҳозирин маълумоти муфассалу дастурҳои дахлдори зарурӣ дода ба саволҳои пешниҳод гардида посухи дақиқ гардонда шуд. намояндагони кумитаи давлатии сармаякзорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла раёсати низоми иҷозатномадиҳӣ ва дигар мутахассисони даъватшуда ҳам вобаста ба мавзӯи машварат баромад намуданд. ҳамчунин дар интиҳои чорабинӣ ба зиёда аз 70 нафар кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ ки дар ҳамоиш иштирок варзиданд, маҷмӯи санадҳои меъёрии ва дастури методӣ дар соҳаи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор тақдим гардид. зикр карда шуд ки интизоми қатъӣ ва риояи ҳатмии қонун дар байни кормандони мақомоти корҳои дохилӣ шарти асосии фаъолияти ҳаррӯза буда рафъи асосии ҳар як кормандиён